Рӯз ба хайр, дӯстони азиз. Умедворам, ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе, 15 январ соли 2024. 100 доллар баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1199 сомонӣ. Бародару хоҳаре, ки видеоро тамошо мекунӣ, барои чӣ дар видео лайк намемонӣ? Аз шумо хоҳиш, ки дар ҳамин видео лайк монед, я дастгирӣ кунед, ман барои шумо рубла боло кунам. Бо сабаби лайки шумо хабарҳои хуш метиҳем. Мегузарем ба курси рубл. Курси имрӯзаи мо 1000 рубл ба 124 сомонию 20 дирам баробар аст. Муборак бошад, хурсандӣ. Ҳоло ҳам ин кам аст, иншоалло, ба зудӣ 150 мешавад. Мегузарем ба реклама. Варикоз Венс — пластир барои рагҳои варикозӣ ва сабукӣ дар пойҳо. Маҳсулоти беназир бо таркиби табиӣ. Рагҳои варикозӣ як бемории хеле маъмули рагҳо мебошад. Барои кам кардани дар рафъи заифии пойҳо пластири мо кӯмак мекунад. Варамро коҳиш медиҳад, девораҳои рагҳои хунро мустаҳкам мекунад, ба ҳаракати мӯътадили хун мусоидат мекунад ва усули истифодабарияш хеле осон аст. Барои маълумоти бештар ба рақамҳои 003 33 33 97 ва 934 33 33 97 занг занед ё ба директ нависед. Варикоз Венс: сабукии пойҳоро ҳис. Беҳтарин маҳсулот барои касое, ки пойҳояшон дард мекунад. Марҳамат, метавонед харидорӣ кунед. Касое, ки дар Қазоқистон ҳастед, 1000 тенге пули Қазоқистон баробар ба 23 сомонию 83 дирам баробар аст. Ва касое, ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомонӣ. Хотиррасон мекунем, бародару хоҳарам, ки мара гӯш дорӣ, тамошо дорӣ, якта лайк бимон, ягон ҷойто кам намешавад. Просто як бародарона дастгириро фаромӯш накунед, ба хотири дигарро дидан. Ба касое, ки пули Ӯзбекистон муҳимай, 50 000 суми Ӯзбекистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 44 сомониро ташкил мекунад. Ва касое, ки дар Хитой ҳастен, кору фаъолият доред, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. Хуб, дӯстон, ин буд хабари имрӯзаи мо. Раҳмат барои касое, ки лайк монданд ва подписаться карданд ва интизори наворҳои нав ва хушхабарҳои нав ҳастанд. Худоҳофиз то наворҳои оянда.